салом тамошобинони азиз, мо идома медиҳем силсила мусоҳибаҳои ҷолибро бо чеҳраҳои намоёни соҳаи варзиши тоҷик. Ин дафъа мо тасмим гирифтем ки як суҳбати ошкоро бо собиқ узви мунтахаби Тоҷикистон Оид Баҷудо ва феълан сармураббии мунтахаби Тоҷикистон Оид Баҷудо як суҳбате анҷом медиҳем бо Муҳаммадмурод Абдураҳмонов. Муҳаммадмурод, сипос барои пазируфтани даъвати мо, хусусан дар ин вақти серкорӣ. Аз нигоҳи шахсан шумо айни замон ки шонси бештар аз ҳайати мунтахаби Тоҷикистон дорад барои ба даст овардани робхати бозиҳои олимпӣ? аз нигоҳи ман ҳамчун сармураббии муштини зудо қариб ки бачаҳои мо сеташ бигӯем ки ҷои мо боварӣ доштем ки инҳо ба даст меоранд бо сабабҳои бо ки гуфта гузаштаем пандемия камтар ҳамун графики ҳамун чизо дигартар шуд. ҳоло мо бигӯем аниқ гуфта метавонем ки вазни 73 мон метавона уже қариб роҳат ба даст меорад. беҳрӯз сомон ҳар қариб ки дар 100 қарор доранд, чунки дар як вазн як варзишгар иштирок мекунад. инҳо дар ҳамун қариб ки 20 гонаи беҳтарини дунё шомиланд. ҳозир шанси хубро ҳамин вазн аз ҳамин диққас доранд, бигӯем хубтар. мо бачаҳои дигани боварӣ дорем, комрушои субмиллионани хеле шансҳои хуб дорад, Теймур Раимов, нисбат ба ино бигӯем ки шанси вазни 73 мон бештар аст. аз ҳисоби оне ки онҳо дар давоми марҳилаи интихобӣ имтиёзҳои лозимаро ба даст овардаанд. шумо худ дар гузашта варзишгари касбӣ будед. мегуфтед ки варзишгар будан ва рӯи татами рақобат кардан мушкилтар аст ё ки ҷавононро ба рақобатҳо омода кардан? албатта ман фикр мекунам ки ҳамун худ варзишгар будан осонтар аст, барое ки мақсад ки ҳамун як худут мебурои фикри фақат дар худути агар дар як тима агар бачаҳоро бурорӣ фикри бигӯем ки ҳама қариб дар калата як нокомӣ як чӣ мешавад аз ҳисоби ҳамин мураббӣ мебинанд. мақсад асабонӣ зиёдтар мешавад, чем агар варзишгар бошӣ хай ноком шудӣ як каме зиқ шуда баромада меравӣ. не ки мураббигӣ хеле вазнин аст. соли 2018 шуморо ба ҳайси сармураббии мунтахаби Тоҷикистон таъин карданд ва 2 сол мешавад ки шумо бо дастаи Тоҷикистон кор мебаред. мегуфтед ки шумо чӣ навгониҳоро ба ҳайати даста ҷорӣ кардед ва ё худ саволи худро бо як тартиби дигар медиҳам. мунтахаби Тоҷикистон Оид Баҷудо бе Муҳаммадмурод Абдураҳмонов ва ҳайати мунтахаби Тоҷикистон пас аз омадани Муҳаммадмурод Абдураҳмонов чӣ гуна тағйир ёфт аз нуқтаи назари на ин ки шумо, балки аз нуқтаи назари мухлисон? баъд аз 2 сол ман ба ҳайси сармураббӣ таъин кардам. мо хеле тартиби ҷамъ кардани дастаи якачина хеле хуб ба роҳ мондем. як чанд варзишгар аз ҷавонон мо гирифта дар пайваст кардем дар калонсолон. фикр мекунам хеле натиҷаҳои хубе доданд. бачаҳо дар бозиҳои Осиё 2 медали биринҷӣ мо ба даст овардем ки бори якум буд дар таърихи зудои тоҷик дар Индонезия соли бозиҳои Осиё 2018 ва инчунин дар гран-при ки дар Тошкент гузашт Беҳрӯзи Хоҷазода натиҷаи хубашро ва гранд-слам ки дар Екатеринбург гузашт. мо то ҳол аз гранд-слам медал надоштем. мо хушбахтона ҳам дар гранд-слам Осака, Токио ки ватани ҷудо аст, хеле дар як сатҳи баланд мегузарад. дар он ҷо Сомон Маҳмадбеков сазовори медали биринҷӣ гашт дар вазни 73 кило ва дар гранд-слам Екатеринбург Беҳрӯзи Хоҷазода низ ҳамин сазовори медали биринҷӣ гашт. ин аз кори хуби истиёди мураббиён бисёр як
наогонӣ бигем хато намекунем, барои чунки аввалин медалҳои Гранд Сламро ин бачаҳо ба даст оварданд. мушовири шумо дар мунтахаби Тоҷикистон коршиноси рус ҳастам, агар онро медонам, Владимир Илчанинов. Ягон ҳолате мешавад, ки шумо ба мувофиқа расида наметавонед ва байни шумо ягон нофаҳмӣ ё худ бигем баҳс ба миён меояд? Не, албатта то ҳол нашидааст, чунки ҳарчанд мо медонем ки Владимир Илчанинов чанд варзишгарои тоҷикро ба воя расондааст, ба қуллаҳои баланди расондааст. Мо чанд маслиҳатҳоро мепурсем, мо якҷоя маслиҳат мекунем. Масъалаи мусобиқо, дар масъалаи бачаҳоро дар мусобиқо кадом монданд, бо дар хориҷаани мегӯянд, ки дар омодасозии варзишгарон ба мусобиқаҳо саҳми Элчанинов нисбат ба сармураббӣ бештар аст. То кадом андазе ин гуфтаҳо рост ҳастанд ва то кадом андазе ба воқеият наздик? дар чӣ? Дар омодасозии варзишгарон ба мусобиқаҳо, яъне ки тартиб додани барномаи тамрин, ҷамъомадҳои таълимию тамринӣ. Албатта аз ҳисобе ки Владимир Николаевич ака ҳам аймо хеле калон аст, бо таҷриба аст, ҳам дар чанд давлатҳои дунё кор кардагӣ аст, семинарҳо гузарондагӣ аст дар давлатҳои Европа, Италия ва дар Молдова, ҳар хеле давлатҳо. ҳатто мо маъида кӯдак будем, мо тамошо мекардем дискои соли 97-98 ӯ бо ҳамун барномаҳои худ дар давлатҳои Аврупо чӣ мекард, семинарҳо мегузаронд. Аз фикр мекунам аз ҳисоби таҷрибааш баландтар, ӯ фаҳмиш чиз зиёдтар аст. Яъне ки Элчанинов шумо аз хурдсоли аллакай мешинохтед? Бале, бале, мо аз вақте ки омад бо ҳамин варзишгарои мо шаҳрнома баст, бо ки соли 2004 буд, агар хато накунам, бо Расул Боқиёв, ҷавонпаҳлавон, дорандаи медали биринҷи олимпӣ ва чемпионати ҷаҳон ва Неъматулло Асромқулов, аз ҳамун солҳо мо мешинохтем. Акнун биёед бевосита назар андозем ба гузаштаи шумо ба ҳайси варзишгар. Шумо соли 2017 тасмим мегиред, ки дигар боре ҳам рӯи татамӣ набароед, яъне ки ба фаъолияти варзишии худ нуқта мегузоред. Барои чӣ? Шумо он дам танҳо 31 сола будед? Бале, мо баъд аз мусобиқа омадан аз бозии олимпӣ каме мо зиёд тамринҳо мегузарондем, камтар бигем хастагӣ яъне будем. аз ин лиҳоз гуфтем ки як каме дам мегирем. Баъд 2016 буд, моҳи август омадем, як 4-5 моҳ тамрин накардам. баъд бо ҳайати мураббиён гуфтанд ки бо чемпионати Осиё ки дар Гонконг баргузор мегардад, омодагӣ дидан дар кор. ва ман рад накардам, омадам ба машқ сар кардам. мо сар кардем, хеле тамринҳо хуб буд. Қариб ки як ҳафта пеш аз сафар ман дар вақти тамринҳо дастаҷамӣ ман лат бардошт, зонуям лат бардошт. ин травмое ки хай варзишгарон медонанд, миниск мегӯянд. бо ҳамин сабаб ман агар хеле мо ҳатто билетҳоро ҳамаро гирифта будем, тайёр буд, то ҳама бояд ки мерафтем, иштирок мекардем. мутаассифона хай бо латхӯрӣ дучор гаштем. ба ҳамин сабаб ин лат бардоштан қариб ки то барқарор шудан қариб ки сол дар кор буд, як сол зиёд. баъд шита фикр карда як сол қариб ки агар муолиҷа кунем, бо як сол дигар дар кор ки аз омода бошем ба ҳамун форма, ба ҳамун пики даркорида биёем. ҳисобасад кардем, туворӣ намекардем, син 30 чанд сола дигар
аз ҳисоби ман чӣ надошт. 32 сола мешудед, яъне ки дар 30 солагӣ агар росте бардошта бошед, 1 сол барои муолиҷа, 1 сол барои ба сатҳи зарурӣ қариб мешид. ба ҳар сурат ҳолам ҷавонӣ аст ку 33 ҳолам ҷавонӣ аст. албатта хай дига ҳамун у чизое ки мақсад дар корие ки дар ҷавонӣ мекунӣ, ин корро дар дигар даҳаи 30 гузаштан хеле мушкил аст барои барқарор шудан чӣ. ҳамин ҳисоб дигар гуфтем ки хай бо бачаҳои ёшане баромадан, бачаҳои хуб нағз бо иёра гардем, гуфтем тарбия кунем, иёра ба сафарбар кунем. шумо дар мусобиқаҳои дохилӣ яке аз муваффақтарин варзишгар ҳастед. дар мусобиқаҳои хориҷӣ бошад, зинаи панҷум дар ҷоми ҷаҳон соли 2011 Алмато Қазоқистон, дар 16-умин бозиҳои осиёӣ дар Гуанчжоу соли 2010 ва дар бозиҳои осиё дар Инчхон зинаҳои панҷум, дар Гран-при Тошканд зинаи сеюм ва соли 2015 дар ҷоми осиё дар Тайван зинаи якум. дастоварди асосии шумо берун аз Тоҷикистон ба ақидаи худи шумо? дастовард аз зудо агар бигирем, ма гран-при ки ҳамон вақт гран-прио ма ҷои сеюм шидам ва комрончои Устопиён. ин аввалин медалҳои гран-при буданд ки аз Тоҷикистон мо ба даст овардем. фикр мекунам ҳамин аст ҳамин дастоварди. аммо медонед, ёд дорам ҳамон давраеро ки шумо ба мусобиқаҳои берун аз кишвар сафарбар мешудед ва дар сурати нокомии шумо бисёр ҳам мардум танқид мекарданд. ҳамон танқиди мардум, суханҳое ки онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекарданд, ба шумо рӯҳан ягон гуна таъсир мерасонданд? не, албатта аки бе чӣ намешавам. ҳамун чӣ мегӯянд, ҳамун хубане кунӣ, хубане бошӣ, ҳамун мегӯянд ба ҳамин негатив қатӣ мегардад ки хубае. мисол ки гандаам бошӣ хай бо барои эътибора намедодем. мисол ҳамун машқи кори худмонро давом медодем. хай ҳамон вақт мисол аз чемпионати Тоҷикистон мисол кадоме мегузашт, ин хеле бугӯй ки чӣ набуд ки ҳавои як каса бигиранд, мисол мусобиқа баранд. чемпионат мешид, спартакиада мешид, маълум мекарданд, ҳамун озод кушод эълон мекарданд, кадоме иштирок кунанд. ҳамунҷа кадоме ки ҷои аввал насиб мегашт мегирифт, ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар кардем. рости як бор солҳои пештар буд, ҳамин хел як мусобиқаҳо рафтем, чанд қа азоб кашидем. Москва да як моҳ якним мондем. хай бо авҷад Азарбайҷон рафтем, Руминия як қариб 2 моҳ бигем ки ҳама ҳамин рӯзи шид бепул беҳичи мондем. ҳамин хай тамрин чӣ мекардем, омадем ай мусобиқа ки ҳам газета навиштагиам ки хай ҳамин танқид кардем. баъд ҳамин камтар бигем чӣ мо карда, камтар ҳамин фикр кардем ки қадар мо мисол хай ҳисоби кумитаи ҷавонон мисол сафарбарӣ мекардан, бо мисол вақтҳое буд ки бояд мегаштем, мо гуфтан намеомадем, ҳамунҷа худмон меистодем, ягонҷо залора мекофтем, машқ мекардем, чиз мекардем. омадем ки хеле газет чӣ ба рафтем ба онҷа қатъи устод Бозоров рафтем ҷои газета ба қадр омадем ки хай як бор шумо мақсад аввал файрод кунем қадар чӣ бифаҳмед ай ҳоли ҳамин чизо хабардор шем, баъд пешакӣ як хеле ҳамин мисол навиштан журналистҳо мегӯяд ки ё мутахассиси ҳамин соҳаанд, мегӯяд мисол то ҳамин ки чиёрада то машқҳо чиёра агар не мисол вазифаи ӯ нест, намефаҳманд аҷи. ба ҳамин рафтем ки намедонам кадоме буд, ба фикрам ки биромад рафт, ҳамин номуша гирифтем, биҷода мегуфтам ки баъд ҳамун калон бигем чи глав редактора баъд файрод кард, хай мешинем. дидам хеле масъала, хай
خیلی ما عذاب میکشیم چی میکنیم با شما در پجایی که روبا چی کنیم روبالندی مقصد روبرداری کنیم که دل شکسته نشون یک بار شما با چیز میکنیم در فکر میدونید که بعد خیلی با ما گفتن که ما هم خیلی نکنیم شما نمیوین ما با هم خاطر کردن یا بار بیایم ببینیم تو بعد و با گرفتن چی کردن با مصاحبه کردیم با اینا با در چیزی چی برو خیلی ما نمیدونستیم ما یگان مرتبه دیگر چنین حالت رخ داده بود که شما را بسیار خشمگین کرده باشد اون رفتاری ژورنالیستان یا خود نه همین فکر میکنم این بود سالی 2010 یا 11 بود اما قدر هم یک بار اون گازیتا خیلی نوشتم رفتم دیگر چی نمیکردیم بعد اعتبار اهمیت نمیدونست. خب میدونید واقعا در مسابقه های داخلی شما موفقیت های زیاد دارید چی در جام پرزیدنت تاجیکستان چی در مسابقه های جمهوری و خود اسپارتاکیاد شما گفته اما میدونید در شبکه های اجتماعی من همان جستجو کرده سالهای پیش سخنهای نوشته را چند تاش اقتباس کردم یکی از آنها چمپیونی مسابقه های نوروزی ناحیه ها درباره شما نوشتند شما همین عنوان را چطور قبول دارید؟ خیلی؟ چمپیونی مسابقه های نوروزی ناحیه ها یعنی که آنها معنی داشتند که تنها در چنین گونه مسابقه ها موفق میگردد و خلاص البته خیلی هست مثال آدمی که 20 سال مشق میکنه اما چمپیون ناحیه نمیشه خیلی کاریرش جنبست میکنه البته هر خیلی آدم ها هستن می نویسن ما مثال بغیر از زودا با گوشتینی کورش دنی ما چمپیون جهان شدیم در جمهوری ازبکستان با سال دیگهش جای دوم گرفتم در استانبول ما جام جهان سامبو یکم شدیم جام پرزیدنت قزاقستان اکید زودا خیلی مشکل است نسبت به گوشتینی دیگر فکر میکنم میبینن از چیزایی که دولت‌های همسایه که چه برآمد میکنن مثل دولت همسایه ما ازبکستان ورزشکاراش اگه شاید حسابی که خیلی برای ما خیلی خوبتر شده ما در مثال گوشتینی زودا پیشتر با وزن‌تر بود برای نتیجه بلند ورزشی در زودا و خیلی کارهای خیلی بگم کارهای بسیار چیزایی هستن که ممکنه نیست گفتن او را انجام دادن در کن برای مثال از همون چیزهایی که ممنوع است برای گفتن یک تایی استفاده ترینش رو میگفتید البته مثلا خیلی هر دولت با اون اقتداری که دارد چیزی دارد همون را با ورزشکارش رای میکنه ما میگم که همین با نسبت به همین شرایط چیزای ما این نتیجه‌ای که مثلا دادگیانه خیلی خوب است فهمم در مسابقه های داخلی بسیار برآمد کرده اید رقیب اساسی خود را کی را میدانید مسابقه های داخلی البته من بسیار اگر چی کرده باشین خطی با بیمامد خورکش بسیار گوشتی میگفتم در نوروزی و در چیو همین وقتایی که بود همین چند سالی که مثلا گوشتینایی میرفتیم گوشتینای معنکوی نوروزی من میبودم خورکش نمیبود خیلی با هم گوشتین تو خیلی یکم کس نمیگرفت خطی من مثال یا که او گوشتینی که او میرفت من اوجا اشتراک نمیکنم همون هم میبرم من میدان میشیشت هیچ که نمیگرفت و خیلی با یکم خیلی یکم سالومه یکم ماشینه میشید جولیبیاد داشت گوشتینی که هرمون میبودیم انیق هرمون یک میبرمدیم یک ساعت دو ساعت یک گوشتین میگرفتیم خیلی وانه بهتر در این پارلمان خیلی میدونیم نتیجهش دست هم بود چقدر نتیجه بلند دارد خیلی 7-8 کرد چمپیونی روسیه است
муҳаммадмурод, медонед, мегӯянд ки дар яке аз рақобатҳо, ки як рақобати шадид буд байни шумо ва Наби Муҳаммад Хоркашев, шумо як шапотӣ задед рақибро, як ҷанҷоле шуд ё чизе шуд, ки шуморо задед. Ҳамин гуфтаҳо рост ҳастанд ё на? Не, ман дар ягон рақобат ягон ҳарифа ягон гапи паст буланд гуфтагӣ нестам. Ман медонам қариб ки ҳама чизо ба ёдам аст, ширагӣ нест. қабул, шумо табиатан одами бениҳоят ором ҳастед. Хайр, ма ҳамон вақте ки яъне гӯштин мегирифтем, мисол мегуфтем ки мо хайр Наби Муҳаммад, мо ҳам чизе ҳаст, ҳамин 5 минути давра ё ки 1 соат, ним соати ҳамиҷа вақти майдон гӯштин гирифтан, чизе ҳаст ҳамиҷа. Бо ягон фикр накунем, мисол ки мо ягон душманогарӣ, ягон чӣ. Мақсад як давра, яъни вақти варзишгар будан худаш як даври беҳад кӯтоҳ аст. Мегуфтем ки яъни як даври кӯтоҳе, не ки оянда бу одам мисол зиддияти хуб нест. Мисол агар ки вани хай бачаи бисёр мисол ба ақда ба чи аст мефаҳмед, дарк мекарди чизора. Мо берунам аз майдон ягон кас мисол агар дар кӯча моро медид, салом алейк ё ки ягон маърака ягон чӣ, боварӣ намекардан ки ҳамё дар майдони қадар во фикр мекардан, мисол чӣ қадар мухлис фикр мекардан ё дар кушини ҳам хел чӣ рақиб ба як ҳастанд. ҷаззоб чӣ қадр гӯштин мегирифтем, не ки хиёл фикр мекардам дар берунан ё ҳам бинан ягон мисол чӣ мекунанд, хеле соз нестанд. Ине мо хай дар берунаи майдон агар бародара чӣ боре мисол чиз мекардем, баъзе одам ҳайронанд, мешинанд. шумо дар қариб ки тамоми манотиқи Тоҷикистон гӯштингирӣ кардаед, дар тамоми ноҳияҳо баромад кардаед. аз ҳама мушкилтар дар куҷо аст баромад кардан барои шумо дар дохили Тоҷикистон? солҳои аввал мушкил аст, барое ки яке ҳамин вақти майдон байни мисол фарқ надорад куҷо аст, як куштинои миллӣ мо чиқадр сермухлис аст, то куштини буд то 50 000 мухлис буд, ки мисол вақти аввал ки мисол ба гӯштин ба майдон сар мекунӣ, ин хеле байни майдон дуроман як овози қадар мухлис, як дачи меояд, як камтар. баъд оста мақсад ҳамун омӯхта мешавад. дигар ин чизо дар назар наметавонам. ҳамааш дар назар, ҳама ҷо як хел. ягон маротиба шуморидаед ки аз ҳисоби гӯштинҳои наврӯзӣ чӣ қадар бо ҳисоби пули ҷоизаҳо ба даст овардаед? нашуморидам. ҳамин пулача, ҳамин автомашиноро медонам ки 22 ё 23 та мошин гирифтам. 23 автомобил? бениҳоят зиёд. ози хай солҳои пеш камтар буд. ози бо мисол шикона ки хеле қариб дар гӯштине аст, дар як гӯштин 3-4 мошин мемонад. дар як гӯштин ки чанд ҷо метавонад. сол пеш як мисол наврӯзи давлатӣ мешид, як мошини нав мемонданд, дигар мушкил буд. ози хеле бо бачаҳоани қариб ки ҳар як наврӯзӣ то 4-5 мошина дахилиш автомашина мебаранд аз ҳисоби гӯштин. аз ҳама автомашинае ки тамғаи қиматбаҳо аст ба даст овардаи шумо кадом буд? аз ҳама дар Турсунзода ба фикрам ҳамон буд. як Kia Optima нав монда буданд. 2011? 13 буд. хато накунам 13 буд. ки ора ба 18 ё 19 ҳазор доллар фурӯхтем. гаронарзиштарин. хай мошини навани бисёр гирифта. қариб 11 та мошини нав аст. 10 та ё 11 та мошини хуб мемонанд. мошини то 10 000 доллар зиёд буданд.
барои варзишгарон гӯштинҳои наврӯзӣ ин як фасле аст ки дар он метавонанд ки як маблағи муайянро ба даст биёранд. Барои як сол тамрин кардан кифоя мешавад. хуб, акнун якчанд савол ва баромадҳои шумо дар бонуфузтарин мусобиқаи варзишӣ дар бозиҳои олимпӣ соли 2016 бо меҳнатҳои худ шумо тавонистед ки роҳхати ин мусобиқаро ба даст биёред, аммо аз дасти рақиби аввали худ шикаст хӯрдед, аз дасти намояндаи Куба Гарсия Мендоса. ба фикри шумо дар ҳамон рақобат ба шумо чӣ нарасид, ки ӯро натавонистед пастсар кунед? ҳолон ки барои мисол ман аз бисёре аз мутахассисон пурсон шудам, ки гуфтанд ки ҳатто бо Тедди Ринер шумо аз ӯ дида рақобати беҳтар нишонда будед, ки Тедди Ринер рақами як аст дар тамоми дунё. бале, ман хай омодагиё хуб буд, ягон камбудӣ набуд ба бозии олимпӣ. ма аз сабабе ки бо ин ариф ғалатидам якум даври якум, ма қариб як гран-при пеш чанд моҳ пеш буд, агар ма бо ӯ рақобат кардам, ман ӯро мағлуб карда будам, ман ғолиб баромада будам. камтар вақти баромадан ами уверенность будагда дар вуҷуди ма, чунки гуфтам хайра ман мусобиқа дар буридадум иҷадани иншоалло ки ман ғалаба мекунам. ҳамин ҳисоб ҳисоби бугӯю ки нафаскашӣ дихане ё ки қувва хеле ҳама расид ягон мисол чӣ нашид, ҳатто аму дақиқаҳои аввал ман пештар будам. баъд хайли бозиҳои олимпӣ аст, и қариб ки тамоми дунё ки мисол иштирок мекунад бозиҳои олимпӣ, ҳама ба омодагӣ, чунки зудо бозиҳои олимпӣ ҳамун мартабаи баланди варзишӣ аст дар зудо. омода шуд аз ҳамин самоуверенности ман буд, ё ки ӯ тайёрии хубтар дида буд. аз ин ҳисоб баъд хай унҷа бо ҳолатҳои чӣ аст ки вақти рақобат масалан ман медонистам ки ӯи тараф гӯштин мегирад, ман ҳамун тарафа маҳкам кардам ки ҳамун чӣ усулоша иҷро карда натонист, тарафе ки рост, лекин ногаҳон ӯ тарафи чап гашт, ман ира чӣ ажидат намекардам, чап гашт, ман ира чӣ намекардам ки тарафани мақсад ягон усул иҷро мекардам, як гашт дигар хай вазни ман зиёдтар буд, аз ҳисоби вазнам кашоши дадастам, хеле ба ҳамин чӣ шид, ба ҳамун бросок рафтам. рақобате ки ҳеҷ гоҳ аз ёди шумо намебарояд бо иштироки худи шумо ва барои чӣ он хотирмон аст? рақобати ки бигем хотирмон, ман вақте бо ки қоғоз мекардам, бо Тедди Ринер дар чемпионати ҷаҳон дар Бразилия, фикр мекардам ҳамин рақобат аст, чунки вақте ки мо рафтем ба унҷо пешакӣ чӣ мебурояд, жеребьёвка. баъд дидам мо бо кӣ будем, Парвиз Собиров, якҷоя дар меҳмонхона, баъд гуфтем ки он вақт чӣ буд, вақти жеребьёвка бояд мебаромад дар телефона, гуфт ки акай Парвиз гуфт ки жеребьёвка баромада, гуфтам ки ҳами чӣ хеле гуфтам ҳами ман хати Ринер набошем, ман дигар луботиш боша якум схваткара мебарам, гуфтам хеле чӣ кардам, вале намедонем мо хай қариби аз сад чанд давлат дунё иштирок мекунам. баъд ҳам хел жеребьёвкара баровард, телефонам чӣ кард, хел вазноро тамошо карда, яке хандид, баланд хандид, гуфтам чӣ механдӣ, гуфт ки якум бо ҳамун ки Тедди Ринер. баъд хай қуввозмоӣ дигар мегуфт биё тамрин бирем, якҷоя мерафтем тамрин мекардем, баъд бо шӯхӣ мекард ки ҳамин нест, ҳамин намегирад ба фикрам,
روزی که باید گوشتین بگیریم همون ورزشکارا خیلی روزی آخران فقط وزن 100 کیلو بود چی وزن 800 بالا می همون جای کینم نیست رینر رینر نیست گفت که نیومده همین نمیگیره مسابقه چی تو میگذاری مثلا یک دور میگذاری گفتم که خیلی چی میگم اوزی ما گفتم میبرم که منو رفتم میپوشم میام بعد قطیمه چی گرم بدنو و گرم خیلی جای پوشیدن بعد با خیلی وزی بالکن میکنن ندین مساج کابینتو بعد همیشه پوشاکم گرفتم دویدم دایت همون در اومدم گفتم میپوشم که اما دکتراش خیلی خوبم خیلی داون بالای چی دو سه کاس بینت مساج کردم خیلی پوشیدم ما گفتم هم درون اشتراک میکنم خیلی بعد خریدیم فکر کردیم بعد خیلی بگیم رقابت چی شد اما من بگیم قطعیش قریب 4 مینوت رقابت کردم دیگر با یگان کسی قدر زیاد رقابت نکردم مبارزه ارزنده شما دید همه رقیبا شد 2 مینوت زیاد گوشتی نگرفت بگیم قطعی همون حتی ژاپنی و برزیل فینال برآمد سیلوا او تیز دارم یک وقتی کوتاه معلوم کرد محمد مراد اگر تصور کنیم که شما از خردسالی ورزشگر نمیشدید در کدام ساحه بند میشدید از خردسالی من مکتب میخوندم مکتب اینترنت ورزشی سپورت شکلا باید معلم داشتیم معلمی چی بود حقوق شناس بدخشانی بود به حد خدا رحمتی گذشت معلم خوب بود بعد ما را خیلی چی میکنم درساش خوب جواب میدادم و میخوندم همون مرد چی میکرد میگفت که تو چی که برای حقوق شناس شما میگفت حقوق شناس تو چیزا شو درک میکنی میخونی چی داری حواس داری چیز میکرد خیلی ما اصلا مکتب ما ورزشی بود ما در اونجا تمرین میکردیم اول من بوکس مشق میکردم 2 سال توی 2 سال قریب با سببی که مربیمون از مکتب رفت از مربیگی دیگه ما به چی موندیم به مربی موندیم قریب 1 سالی دیگر هم خیلی بگیم گشتیم بعد با گوشتین اومدیم از سببی که پدر من گوشتین میگرفت اما کنی بسیار گوشتین گیری استاد ورزش شورایی بودن در گوشتین سامبو زودو از این سال من رو قدر از بگیم وی برمایی که بوکس انتخاب کردم قدر چی نبودن دستگیری نمیکردن دستگیری نمیکردن میگیم همه گفتن که تو ما هم خیلی اما که پدر گوشتین خیلی بود چواندازی هم میکردن گفتن که با همه گوشتین برای چکو میکنی بوکس بعد با توصیه اون کسا ما با گوشتین شما میخواید که فرزندان شما رای شما را ادامه بدن البته شما میخواید که فرزندان شما رای شما را ادامه بدن البته آدم میخواهد که مثلا در ساحه‌ای که بود فرزندش هم کار ادامه بده این بعد از فکر میکنم ای خواستنی والدین مثال چی نداره چون که فرزند اگر امرو را خودش انتخاب نکنه مثال حواس نداشته باشه مجبوری قطعی قینه نمیشه اما مراد سپاس زیاد که با هر سوالی که ما داشتیم میدانیم که سوالهای ما کم یک کنجکاوی هم بودند و آنها جواب گردانیدید و تماشاگران عزیز خاطر رسان میشم که در صحبت امروزه آشکارا در برنامه سری نگفته با ما قرار داشت سرمربی منتخب تاجیکستان امید بجودو محمد مراد عبدالرحمانов و ما ادامه میدهیم جستجوی چهره های اصیل و نمایان ساحه ورزشی تاجیک رو بهر آشکار کردن سرهای نگفته آنها با تلویزیون ورزش می‌بینید خیر